мағозаи хӯрока, маркази тиб, маркази омӯзишӣ ё ин ки дилхоҳ намуд тиҷорате ки ба шумо маъқул аст, метавонед дар ин ҷо кунед. Мана ҳамин трубаҳои отопление мебошад дӯстони азиз. Инчунин дар ин ҷо трубаҳои канализатсия, трубаҳои обамчаспидагӣ ва ин бошад витишка ва аз ҳама муҳимаш назди роҳи калон, ҷои серодам, тарафи зарафшон. бениҳоят варианти хуб аст, фурсати беҳтаринро аз даст надиҳед. Навормона ҳатман то охира тамошо кунед. ҳозир ҳамашро фаҳмонда нишон медиҳем. сар мекунем аз суроға. ин ҷо кӯчаи Испечак, аз ин тараф масҷиди Мехкалон, дар ин ҷо бозорчаи Зарафшон ва аз ин тараф поликлиникаи 14. Помещенияи фурӯшии имрӯзаамон мана ҳамин помещения мебошад дар якум ошшонаи бинои новостройка. 111 метри квадратӣ мебошад. бениҳоят масоҳати хуб, метавонед ба дилхоҳ намуд тиҷорат табдил диҳед ё ин ки метавонед ба иҷора супоред ва ҳар моҳ даромади хубро ба даст оред. минтақаи бениҳоят серодам аст дӯстони азиз. дар наздикии помещения мактаби ҳотампеви, боз як чандтаи дигар мактаб, боғчаҳои кӯдакона, масҷид, минтақаи сер одам, якчандта микрорайону кӯчаҳову маҳаллаҳо ҳамашон дар ҳамин минтақа ҳастанд дӯстони азиз. барои ҳамин як тиҷорати хуб кунед, бо мизоҷон умуман мушкилӣ намешавад. нархи помещения сари 1 метри квадратӣ $2200. боз албатта ки муомила дорад барои харидорҳои аниқ. рақамҳои соҳиби помещения дар рӯи экран. аз номи канали Дом Тиҷей барои маълумоти бештар занзара пурсон шавед ва ба ҳамин навор мо ба анҷом мерасад. хотир расо мекунем канали Дом Тиҷей дар нархгузории хона ё ин ки помещения умуман хуш нест. аз мо танҳо реклама. агар шумо хона ё ин ки мағозаи фурӯшӣ дошта бошед ва мехоҳед онро дар кӯтоҳтарин муддат фурӯшед, пас канали мо дар хизмати шумо. рақамо барои рекламаи хона 907 14 55 15. танҳо дар WhatsApp ё ин ки Telegram муроҷиат кунед. то боздид, барори кор, худо нигаҳбон. дӯстони азиз, хотир расо мекунем ки Дом Тиҷей канали худро дар Telegram дорад. ҳатман даромада обуна шавед. ссилкаашро дар комментария ва дар описанияи видео мемонем. ҳамаи хабарҳои нав, ҳамаи хонаҳои навро аввал мо дар Telegram мепартоем, баъд аз он дар дигар шабакаҳои иҷтимоӣ. барои ҳамин хеле ҳам хурсанд мешавем агар даромада обуна шавед дӯстони азиз.